мақомоти интизомии тоҷикистон фарди гумонбар дар куштори бераҳмонаи як духтарбачаи 8сола дар ноҳияи рӯдакиро дастгир карданд. Ин хабарро сухангӯи вазорати корҳои дохилӣ ба хабаргузории Спутник тасдиқ карда, аммо аз ироаи ҷузъиёти бештар худдорӣ варзидааст. ба қавли манбаъ, тафтишотро прокуратураи ноҳияи рӯдакӣ пеш мебарад. пештар аз ин пайвандони Руфейда Иноятоваи кушташуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд, ки нафари гумонбар дар ин ҷинояти гӯшношунид марди ҳамсояи қурбонӣ است. Руфейда 3 июл бо мақсади рафтан ба ҳоҷатхона, ки дар берун аз манзилашон будааст, аз хона баромада бедарак шуд. наздикони ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои пайдо карданаш ёрӣ хостанд. як рӯз баъд аз нопадид шудани ӯ, яъне 4 июл, амааш хабар дод, ки ҷасади кушташудаи Руфейдаро дар наздикии манзили зисташ пайдо карданд. ба иддаои ӯ, дар куштори Руфейда падари дугонаҳояш муттаҳам мебошад, ки борои фиреб духтарро ба хона бурда аввал таҷовуз мекунад ва баъдан мекушад. пас он аъзои баданашро тилим карда дар халтаҳо ҷой ва пинҳон мекунад. ба гуфтаи ӯ, дар пинҳон кардани изи ҷиноят модари боздоштшуда низ кӯмак кардааст. дар ҳоле ки то ҳанӯз мақомоти интизомии Тоҷикистон расман ин ҳодисаро тавзеҳ надоданд, хабари бо чунин ваҳшоният ба қатл расонидани духтари ноболиғ дар ҷомеа сару садо барпо кардааст.